ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навъ мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран мода рӯӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад Toyota Camry 2, Toyota Corolla, лодкаҳои фурӯшӣ, Opel Sedan ҳастаем ваз 21014, Lada Priora, Hyundai Starex ваз 21006 ва дигар намуд мошина ҳастанд, ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. خب کورس امروزه باشد 143 سومونی است. نوار سلام میکنیم، مرحبا رفتیم تا آخرش تماشا کنیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که به تاجیکستان با روان کنن، یک کمپانی گروزاپروسک خوب رو با شما توصیه میکنیم که کمپانی که یوقو یک تجربه 10 ساله کاری دارن که برای شما رو از تریتوری مسکو، ماسکوسکی اوبلاست، تریتوری مکات، تریتوری همه گوشه مترو و از تریتوری که از جای کاری شما که خانه شما اومده باری شما رو قبول میکنن، کیلو میکشن و با کانتین یعنی با کماس بور کرده با طریق تاجیکستان میبرند. تریتوری دوشنبه، وحدت، یوون، رگار، تورسون، زوده، اوبشین همه گوشه های تریتوری دوشنبه و با 25 تا ناحیه های تریتوری ختنون. شهر بختای اویالی، خوب، کالخوزآباد، دانغرا، ووسی، اوبشین همه طرف های 25 ناحیه شهر ختلون. و دوستان عزیز، اگر که یگان جایگاه باشه باباش با مسئولیت هم میبرن. سه رقم هست که هر سه شده واتساپ ایمو دارد. از نام کانالی رخشته گپ زنین با شما بهتون سکیتکا و ارزان میکنن. گروزاپروسک که یعقوب بهترین انسان است. اودن بواری معلومات با شما توصیه میکنیم. میگذاریم با قسم تکنیک‌های فروشی. یکم لودکاهای فروشی هست که لودکاهای دراکون نومش یکتا هست. لودکای پروگرس 4، پروگرس 2 و دیگر نمون لودکاها دارن که дар ноҳияи Данғара қарор дорад. агар дигар намуд лодкаҳоам хоҳед, ай триторияи Москва ба шумо яъне ки рӯӣ мекунанд. айни ҳол лодкаҳое ки номбар кардем дар ҳамин душа яъне ки дар Данғара ҳамин лодкаҳо қарор доранд. нархҳошон 35000 сомонӣ. айда қиматшам ҳаста, бо айда арзоношам ҳаста. любой марка мегӯяд метавонед заказ кунед. хоб ин ҳамин номерои соҳибшон ҳаста ки дар рақамҳошон WhatsApp доранд ва рақамҳои промои расӣ ҳаста ки кадом намуд лодкае ки хоҳед ай Москва ба шумо рӯӣ мекунанд ва ҳозир аст дар Тоҷикистон дар ҳамин Данғара намин лодкаҳои дракон мақсад ки прогресс 4, прогресс 2 ай лодкаҳо ҳозир аст ҳаста. агар ягон маълумотш агар нафаҳмида бошед, дар ҳамин рақамҳо шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. чӣ хеле ки маркае ки мехоҳед ба шумо равон мекунад, маромад занг занед. мегзарем ба деи мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳаст дӯстон ки ваз Priora. соли 2009 сол ҳаст ки сӯйфуреш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика системи мошин мегӯяд нахаду. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 таблонаи 80%, салон тоза, сафед, мошинча мегӯяд чотка, тонировка ва дигар намуд чиёша дорад. нархи мошина мегӯяд 32000 ҳаст. бо савдои хуб мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳошон Вавилон. кадом ида ки мақсад мошинчаҳои молодёжни Lada Priora ки яъне ваз Priora лозим бошад, маромад занг занед, савдо кунед. ва дӯстон азиз, чӣ реклама ки мошинаи хонаи заминаи квартира ки дошта бошед, маромад дар мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст ки ваз 21014. соли 26/2007 сол ҳаст ки сӯйфуриш бензин газ объём мотор 1.6 литр коробка механика системаи мошин мегӯяд чотка нахаду. мошин мегӯяд поли худ системаи музика дорад. мошина мегӯяд мошин мегӯяд тонировкаш яъне ки дӯстон азиз тонировкаш бучидаги 4 та баллон мегӯяд пачка. мошин хадавои кадаги моторсоз коробка ҳамаш баллон наваста. опши фақат ки тонировкаш бучидаги. нархи мошин 20 та мега бо муомилаи хуб мешавад. нархи мошин 20000 сомонӣ аст. мошин мега дар Душанбе 2007 сол чоткаи баъд рақамошо тисел. кадом ида ки ҳамхали мошинчаҳои молодёжне ки лозим бошад, маромад занг занед, бештар маълумотша гиред. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо ки лозим бошад барои харидан, дар таги видео танҳо дар таги комментария нависед ки кадом маркаи мошин мехаред. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо
гирифта пешкаш мекунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Toyota Camry 2. соли барои 2008 сол ҳастае ки 34 бензини холӣ авбио мотор 2.4 литр коробка автомат сайзистани мушӣ мега беҳтарин мушӣ мега чутки ягон камбудӣ надора фақат мегири ҳай мекунӣ. нархи мушин мега 84 та бадон аз ине ки чанд қа арзон мекунам ки наша нагуфте. нархи мушин 84000 сомонӣ бардро мушинча дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. ҳоби нами рақамҳои мегафони соҳиб шунда кадомида ки мақсад ки лозим бошад маромад занг занед бештар маълумотро гирен мумкин арзон мекунад мумкин накунад хай маълумотош асосан балон нав кондитсионер электропакет ҳама намуд комфорта дорад. навро то охираш тамошо кунед сечкаҳои арзон ва дигаран мошинои советскӣ ва мошинои комфортем нархҳои арзон бисёрай барои ҳамин навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки Opel Astra F дар кузови седан светои бриз шампанс. соли барои 1997 ҳастае ки 34 бензини холӣ авбио мотори 1.6 литр коробка механика сайзистани мошин мега чотка. мошин мега 1 сола танировка 1 сола ҳуҷҷат хай мақсад 4 калпак балонои 80% мошинча мега соза хай дигар маълумотои пурра тариқи телефон. нархи мошин мега 45000 сомонӣ ҳастае бо хай қачон муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар рақамошон мегафон ҳаста. илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунем бисёр арзон мешавад фақат харидории аниқ. нархи мошин 45 та хай ака ягон варид парича гуфтагӣ нест барои кадоми то ки маҳфул астае маълумотои пурраша метавонед ки тариқи телефон аз худашон гирем. навора то охираш тамошо кунед лайкҳои бепултона илтимос ки гузорен ва чӣ реклама ки дорем маромад роӣ кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастае ки светои сафед. соли барои 2007 сол ҳастае ки 34 бензини холӣ авбио мотори 1.8 литр коробка автомат сайзистани мошин мега чотка. мошин хай кондитсионер электропакет ҳамаи намуд комфортро дорад мошинча хайсоз коробка автомат мотори 1.8 литра. нархи мошин мега 75 та бо хай камтар арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри дӯстон азиз балоншам ҳолати кори 4 диска хай мошинча дар сурат ҳолати хуб дабудае. кадомида ки мақсад ки Corolla 1 ки лозим бошад дар сайзистониҳои хуб маромад занг занем маълумоти пурраша аз худашон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class сечка светои намхали сафед. соли барои 1995 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад авбио мотораш 2.2 литр гуфтагия коробкаш механика сайзистани мошин мега нахадвае. мошин мега 4 диска 4 балонаи 70% ҳуҷҷатош буд шудагия ҳамаш дигар 100% мошин мега соз. нархи мошин мега 35000 сомонӣ ҳастае бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи фархо рақамошон мегафон. кадомида ки мақсад ки сечкаи простое ки лозим бошад нархи арзон кардем маромад занг занем бо ҳамира мега арзон мекунем. 95 сол 35000 сомонӣ бо савдо мешавад маромад азиз занг занен ва лайка обязательно нагузорем фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Hyundai Starex. соли барои 2000 сол ҳастае ки 34 мега тоқа гази холия гази яъне Starex-и газакӣ. авбио мотораш мега 3 литра коробка механика сайзистанаш мега нахадвае. дӯстони азиз мошин мега 1 сола ҳамин Starex мега 1 сола танировка дорад 1 сола ҳуҷҷа дорад мошин мегӯяд бо телефон мегӯяд бо арзон мешавад мақсад ки газакӣ ҳастае. хоб 10 нафара мегӯяд скамейка мегӯяд 4 дискаи хай балонош среде. нархи мошин мегӯяд 25000 сомонӣ хай мошина ҳамин камбудиш ки лакаш камтар сӯхтага як лакш мекунем ба фикри ман хуб мешавад ки лак ё краска танировка ҳуҷҷат дошта. нархи мошин 25000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. ҳоби нами рақамҳои мегафони соҳиб шунда кадомида ки ҳамхали Starex ки мақсад газакӣ лозим бошад агар успеҳ карден агар нашида бошад савдо метавонед савдо карда гирен марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class бо тага сечка. соли барои 1996 34 газ бензин авбио мотори 1.8 литр коробка механика сайзистани мошин мега нахаду. мошин 4 та электропакет 4 калпак 4 балони 70% мошинча светои серебриси. нархи мошин 35 та бо савдои хуб дорад. мошин бадро айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе номурош транзит хай салоншон беҳтарин
Общий мушин мегӯяд хай агар харидор бошад бо 1 сом мегзарем 35 та 196 сол. خب این رقم‌های TCLش هست کدوم تو که می‌خرین مرحمت زنگ زنید و چی رکلامی که داشته باشین مرحمت روی کنین ما در ویدیو آینده رکلام میکنیم. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی واز $21.6 سال پریوشش 2001 سال است که سویچورش بنزینی خالی آبی و موتور 1.6 لیتر کاروبکا مکانیک سایستان ماشین میگه سویبوش نخدو و خا که راست خود چه نگفتن اگر 96 مقصد که 2001 سال اینه که نرخش ارزونه نرخ ماشین میگه 10,000 сомонӣ аст дӯстони азиз бо мақсад ки муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ обшин территорияи Калхозободда яъне Балхида. хоб 10,000 сомон аст инами рақамошон инам хеле 992 00 02 85 инами хел рақамоша ҳам хел соҳибшон пешкаш кардиам. кадоби то ки мехарин марҳамат занг занед маълумотша гирен ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худони габонамай